салом бинандагони гиромӣ, пешниҳоди шумост барномаи иттилоотии хабар аз телевизиони Баҳористон. Имрӯз дар барнома ғолибияти навбатии чоршанбе Аловатов дар озмуни сатҳи байналмилалӣ, пурзур намудани масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд, шароити мусоид дар муассисаҳои таълимии Язғуломи ноҳияи Ванҷ. шарҳи хабарҳо. Чоршанбе Аловатов овозхони ҷавони тоҷик дар мавсими аввали Central Asia's Got Talent пирӯз шуд. Пирӯзии ӯ дар пайи овоздиҳии сокинони минтақаи Осиёи марказӣ ба даст омад. Ин овозхони тоҷик яке аз 12 иштирокдори даври ниҳоии озмуни мазкур маҳсуб меёбад. Маросим рӯзи 22 декабр дар шаҳри Нурсултони Қазоқистон баргузор гардид. барои пешвозгирии овозхони ҷавони тоҷик чоршанбе Аловатов дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе намояндагони вазорату кумитаҳо, шахсони масъул ва наздикони пайвандон иштирок намуда ин ҷавони соҳиби истеъдодро бо хушнудӣ истиқбол гирифтанд. Бояд қайд намуд, ки чоршанбе Аловатов нахустин ғолиби мутлақи ин озмуни сатҳи байналмилалӣ гардид ва 10 миллион тангаи қазоқӣ ки баробар ба беш аз $26,000 аст, ҷоизаи асосии озмунро ба даст овард. пирӯзии ӯ дар пайи овоздиҳии сокинони 4 ҷумҳурии Осиёи марказӣ ба даст омад. иттилоъ дода шуд, ки чоршанбе Аловатов дар даври ниҳоӣ таронаеро аввал ба забони итолиявӣ ва сипас тоҷикӣ иҷро кард. Вай дар даврҳои гузашта тароне агар он тур ки Шерозии Далер Назаров ва Акрамҷони Муборакшоро хонда мавриди ситоиши доварону тамошобинон қарор гирифта буд. фарзанди ҳамин миллат беҳтарин эълон шуд. ҳамзамон пагоҳ боз гурӯҳи фарҳангии рақсӣ падида низ ки дар байни дастаҳои беҳтарини ҳунармандони тоҷик дар ин озмуни байналмилалӣ ҷои якум гирифтанд аз Тоҷикистон. ман тамоми миллати тоҷикро ҳамчун мақомоти ваколатдори давлатии соҳаи кор бо ҷавонону варзиш ки ино худашон бевосита ҷавон ҳастанд, баъд тамоми намояндагон ва шахсони масъул ба шабакаҳое ки ин чизро инъикос карданд ва як бори дигар ғурури миллии миллати тоҷикро тавонистанд дар арсаи байналмилалӣ баланд бардоранд. ташаккур. ман ҳамин қадрдонии муҳаббати тоҷиконаро дидам ҳозир ва ин аз ҳамун баромади чоршанбе сар шуда буд. ҳамаш манша мегирад аз муҳаббат, аз истеъдод ва шукргузорӣ аз ҳамин фазои тинҷию осоиштагии ватани мо ки чунин ҳамин хел шахсони бисёр ба истеъдод, ҷавонони ба ҳунар тавлид меёбанд. ифтихор кардаму гиристам офарин. ассалому алайкум ба халқи Тоҷикистон. Ташаккури зиёд ки ба ман овоз додед, ба боварӣ доштед ки ман ин сазовори ҳамин ҷоиза мешавам ва ман аз ҳамаи шумо хеле миннатдор ҳастам ки ин на танҳо ғолибияти ман аст, ин ғолибияти ҳамаи мову шумо аст ки барои ман шумо овоз додед. Тоҷикистон ба пеш. чоршанбе 21 сол дошта писари ҳунарпешаи халқии Тоҷикистон дорандаи ҷоизаи давлатии ба номи Абу Абдулло Рудаке, фалаксарои машҳур Ақназар Аловатов мебошад. боиси қайд аст ки ин ҷавони боистеъдод ғолиби озмунҳои овози тиллоӣ ва парвин низ мебошад. аҳли фарҳангу ҳунари Тоҷикистон ва тамоми корумандони дастгоҳи марказии Вазорати фарҳанги Ҷумҳурии Тоҷикистон, мо хеле хурсандем ки чоршанбе Аловатов иштирокчӣ аз Ҷумҳурии Тоҷикистон дар озмуни байналмилалии Central Asia Got Talent шоҳиҷоизаро ба даст овард ва ин албатта боиси ифтихори мо аст ва мо фикр мекунем ки сиёсати фарҳангпарварона ва ваҳдатофари роҳбарияти кишвар чунин шароитҳоро барои ҷавонон муҳайё кардааст, то онҳо дар озмунҳои байналмилалӣ иштирок карда ҳунару истеъдоди худро муаррифӣ намоянд ва оброи санъати тоҷикро баланд бардоранд. албатта боиси ифтихор аст ки имрӯз яке аз ҷавонписари миллати тоҷик боз дар арсаи байналмилалӣ дар байни 70 миллион нафар дар ҷои якум қарор дорад ки ин бевосита як заҳмати гаронро талаб мекунад. албатта бо шукргузории соҳиби истиқлолии давлати Ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз дар баробари рушд кардани варзиш боз соҳаи фарҳанг низ як қадам ба пеш ниҳод ва имрӯз чоршанбе тавонист ки дар байни дар минтақаи Осиёи Миёна тавонист ки миллати тоҷикро обрӯманд созад. ёдовар мешавем ки озмуни байналмилалии Central Asia's Got Talent дар даҳҳо кишвари дунё баргузор шудааст. имсол ин озмун бори аввал дар минтақаи Осиёи марказӣ баргузор шуд. дар ин озмун аз 4 кишвар довталабони зиёде иштирок карда ҳунару истеъдоди худро ба намоиш гузоштаанд.
фарзанд давомдиҳандаи умри инсон аст. Аз ин рӯ ҳар волидайн бояд ба тарбияи фарзанд машғул гардад ва нигоҳубини тифлро ба уҳда гирад. Аммо дар замони имрӯза бархе падару модар ба ин самт аҳамияти ҷиддӣ намедиҳанд ва фарзандонашонро ба хонаи кӯдакон месупоранд. мавзӯъро ҷумагули хуросонӣ пайгирӣ намудааст. ҳамасола асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни ироаи паёми солонаи хеш ба масъалаи беҳбудӣ бахшидан дар ҳаёти кӯдакони ятим ва фарзандхонии онҳо диққати махсус равона намуда таъкид низ карданд ки кӯдакони ятиму ятимони кулро дар муҳити оила тарбия кардан беҳтар аст. Барои пайгирии масъалаи мазкур мо аз хонаи кӯдакони рақами 2 шаҳри Душанбе дидан намудем. Зимни суҳбат бо кормандони хонаи кӯдакон иброз доштанд ки мо нуқтаҳои дар паём дарҷгардидаро сармашқи кори хеш қарор дода бо волидони тарбиятгирандагон пайваста суҳбат ва корҳои фаҳмондадиҳӣ мегузаронем, то ки онҳо бо муассиса робитаи рафту омади хешро қавӣ намуда аз аҳвол ва зисту зиндагонии фарзандонашон хабар гиранд ва барои тарбияи фарзандонашон дар муҳити оила чораандешӣ намоянд. дар соли 2019 ба фарзандхонӣ 2 нафар кӯдак рафтанд ки онҳо ба оилаҳо дода мешаванд ва инчунин ин оилаҳо ҳамаи ҳуҷҷатгузорӣ ҳамаи ки ба ҳамин фарзандхони кӯдакҳо дода мешаванд аз ҳукумат онҳоро хат оварда баъд кӯдаконро мегиранд. бо итлои масъулин айни замон дар хонаи кӯдакони номбурда 82 нафар кӯдаки аз синни навзод то 4 сола дар 7 гурӯҳ тарбия мегиранд. ватанро дӯст медорам ба хок аз сар фуруд орам ватан ғафори ман бошад ватан дидори барои зисту зиндагонии ин тифлакон дар муассисаи мазкур шароит тибқи талабот бар роҳ монда шудааст. танҳо барои ин тифлакон навозиши гарми модар ва меҳру муҳаббат намерасад. ин аз он шаҳодат медиҳад ки бархе аз волидон ба мафҳуми қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд дуруст сарфам нарафта нисбати ҳаёти кӯдакони хеш беаҳамиятӣ зоҳир менамоянд ва кӯшиш наменамоянд ки фарзандони онҳо дар муҳити оила ба воя расанд. фаъолияти муассисаҳои таълимӣ дар ноҳияҳои дурдасти кишвар низ назаррас мебошад. шароити созгори таълими омӯзгоронро водор месозад ки дар мустаҳкам намудани дониши хонандагон кӯшиш намоянд. ҳамкоронамон роҷеъ ба сифати таҳсил аз муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 22 ҷамоати деҳоти Язгуломи ноҳияи Ванҷ сужо омода намуданд. муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 22 ҷамоати деҳоти Язгуломи ноҳияи Ванҷ таи солҳои соҳиб истиқлолӣ бунёд гардида дорои шароити мусоиди таълим мебошад. раванди таълим дар муассисаи мазкур дар сатҳи хуб ба роҳ монда шуда, омӯзгорон бо истифода аз лавозимоти хониш раванди дарсро шавқовар менамоянд. дар таълимгоҳи мазкур айни замон 22 омӯзгор фаъолият намуда ба хонандагон дарс меомӯзанд. ба иттилои масъулин фаъолияти хонандагон дар чорабинҳои сатҳи ноҳия ва вилоят назаррас мебошад, зеро онҳо дар бахшҳои мухталиф ҳунару маҳорати баланд доранд. дар баробари ин онҳо иштирокчиёни олимпиадаҳои мухталиф мебошанд. муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 22 ҷамоати деҳоти Язгуломи ноҳияи Ванҷ хонандагонро дар дубаст ба таҳсил фаро гирифтааст. айни замон дар таълимгоҳ 228 хонанда дарс меомӯзанд. пештари мактабҳои мо фарсуда буданд, ҷои нишаст ба хонандагон намерасид. ҳозир шукри истиқлолият ва шукри пешвои муаззами миллат мекунем ки ба мо чунин мактабҳои замонавӣ сохта ва мо ба хонандагон дарс меомӯзонем. мо кӯшиш мекунем ки хонандагонро дар рӯҳияи ватандӯстӣ, меҳнатдӯстӣ, илм омӯзем ки дар оянда парчамбардори ватани мо бошанд. бояд иброз намуд ки таи солҳои охир дар кишвар бо мақсади беҳтар намудани сатҳу сифати таҳсил муассисаҳои таълимии наву муҷаҳҳаз бо технологияи ҳозиразамон сохта шуда мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифта истоданд. раванди мазкур дар шаҳру ноҳияҳои кишвар ба роҳ монда шуда, муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 22 ҷамоати деҳоти Язгуломи ноҳияи Ванҷ аз шумори дастовардҳои замони соҳиб истиқлолӣ ба ҳисоб меравад. ёдовар мешавем ки бахшида ба 30 солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷамоати деҳоти Язгуломи ноҳияи Ванҷ корҳои ободониву созандагӣ ва бунёди муассисаҳои таълимии утомактабӣ бо маром идома дорад.
истиқлолияти давлатӣ ва сулҳу суботи кишвар имкон дод ки шаҳру ноҳияҳои кишвар обод гарданду рушд намоянд. Ноҳияи Дарвози вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон аз шумори он ноҳияҳоест ки дар ин давра симои худро тағйир дод. дар замони соҳибистиқлолии кишвар ноҳияи Дарвоз низ чун дигар минтақаҳои ҷумҳурӣ зебо назарабо гардида истодааст. дар ноҳияи мазкур таи солҳои охир бинову иншоотҳои таъиноти гуногун сохта шуда ба симои ноҳия таровати дигар зам гардидааст. ин аст ки дар доираи 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ корҳои ободониву созандагӣ бо маром идома дорад. ин раванд дар ноҳияи Дарвоз низ бо суръат идома дошта корҳои ободонӣ дар сатҳи зарурӣ рафта истодааст. соҳаи маориф яке аз самтҳои афзалиятнок дар кишвар ба ҳисоб рафта дар ин самт тадбирҳои зарурӣ равона карда шудааст. дар ноҳияи Дарвоз низ соҳаи маориф рушд намуда хонандагон ба дастовардҳои зиёд ноил гардида истоданд. айни замон дар ин минтақа 49 муассисаи таълимӣ ва як муассисаи томактабӣ фаъолият дорад ки дар онҳо барои тарбиятгирандагон ва таълимгирандагон шароити мусоид фароҳам оварда шудааст. рушди соҳаи ҳунармандӣ дар ноҳия дар ҳоли афзоиш буда занону бонувон ба эҳёи ҳунарҳои миллии мардуми тоҷик машғул ҳастанд. фаъолияти коргоҳҳои ҳунармандӣ барои мардуми ноҳия имкон фароҳам намудааст то ин ки онҳо бо ҷои кори доимӣ таъмин бошанд. ноҳияи дурдасти Дарвоз барои рушди соҳаи сайёҳӣ низ имконоти бештар дорад. мавзеъҳои зебо, табиати мафтункунандаи ин кишвар барои ҷалби сайёҳони дохиливу хориҷӣ заминаи мусоид мебошад. шароити созгори донишомӯзии насли навразро водор месозад ки дар муассисаҳои таълимӣ рафтори намунавӣ дошта бошанду дониши амиқ омӯзанд ва дар як вақт ба дастовардҳои назаррас ноил гарданд. сужаи навбатӣ аз дастовардҳои хонандагони таълимгоҳи рақами 82-юми пойтахт нақл мекунад. имрӯзҳо аз ҷониби ҳукумати мамлакат барои донишазхудкунии насли навраз дар муассисаҳои таълимии ҷумҳурӣ шароити мусоиди донишомӯзӣ фароҳам гардида истодааст. ин аст ки сол ба сол хонандагони муассисаҳои таълимии кишвар ба дастовардҳои зиёд ноил мегарданд. дар соли 2019 хонандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 82-юми ноҳияи Синои шаҳри Душанбе ба дастовардҳои назаррас ноил гардидаанд. аз ҷумла як қатор толибилмони муассиса дар даври ноҳиявии олимпиадаи фанӣ иштирок намуда 6 нафар бо гирифтани ҷойҳои намоён ба даври шаҳриро хат гирифтанд. имсол дар олимпиадаи даври ноҳиявӣ аз фанни забон ва адабиёт иштирок намуда ҷои аввалро сазовор гардидам. кӯшиш мекунам ки дар даври шаҳрӣ ва ҷумҳуриявӣ иштирок намуда сазовори ҷои намоён гардам. дар соли 2019 ман дар олимпиадаи даври ноҳиявӣ аз фанни география иштирок намуда сазовори ҷои аввал гаштам ва мехоҳам ки минбаъд дар чунин олимпиада ва озмунҳо иштирок намуда дониши худро сайқал диҳам. тибқи иттилои масъулин имсол 6 нафар хонандаи муассиса дар озмуни гирандаи стипендияи раиси шаҳри Душанбе иштирок намуда 2 нафар ба гирифтани он мушарраф гардиданд. айни замон 2 таълимгирандаи синфи 11-уми муассиса гирандаи стипендияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон мебошанд. яке аз дастовардҳои беҳтарини ман дар соли 2019 ин сазовор гаштани номи гирандаи стипендияи президентӣ мебошад. аввалан мехоҳам раҳмати худро ба пешвои миллат муҳтарам ҷаноби олӣ бирасонам ки дар муассисаи таълимӣ барои мо хонандагон тамоми шароитҳои хуб муҳайё мебошад. дар баробари таҳсил ва иштирок дар олимпиадаву озмунҳои гуногуни фарҳангӣ инчунин хонандагони муассиса дар мусобиқаҳои варзишии сатҳи ҷумҳуриявию байналмилалӣ низ иштироки фаъолона доранд. бино ба иттилои масъулин танҳо дар байни синфҳои болои 35 нафар хонанда ба варзиш машғул буда дар соли равон ба дастовардҳои зиёди варзишӣ ноил шудаанд. аз байни ин хонандагон чандин нафари онҳо дар мусобиқаҳои байналмилалӣ мақоми аввалро ишғол намудаанд. дар соли 2019 ман дар якчанд мусобиқаи байналмилалӣ иштирок кардам дар намуди варзиш сабук дар шаҳри Бишкеку Ташкент. дар Ташкент сазовори ҷои аввал гаштам дар ҷумҳурии Ӯзбекистон. дар Бишкек бошад дар байни Калонсолон баромад кардам ва дар оянда ҳаракат мекунам ки дар бисёр байналмилалҳо мусобиқаҳои байналмилалӣ баромад кунам, парчамбардори миллат шавам, сазовори ҷои аввал гардам. тибқи иттилоъ таълимгирандагони муассиса дар ҳама озмуну олимпиада, мусобиқаҳои варзишӣ, чорабиниҳои фарҳангию маърифатии муассиса ва берун аз он иштироки фаъолона доранд ва пайваста кӯшиш мекунанд ки ба дастовардҳои зиёд ноил гарданд. омӯзгорон низ дар навбати худ саъю кӯшиш намуда насли навразро дар рӯҳияи ватандӯстию ватанпарварӣ тарбия намуда истодаанд.
масъулини литсеи рақами 2 барои хонандагони болаёқати шаҳри Душанбе дар идомаи корҳои хайрхоҳона тасмим гирифтанд, ки барои хонандагони мактаб-интернати рақами 1 барномаи фарҳангии идона баргузор намоянд. Дар ин тадбир наврасони ятим хурсандӣ намуданд. дар арафаи соли нави мелодӣ масъулини муассисаи давлатии литсеи рақами 2 барои хонандагони болаёқати шаҳри Душанбе, барои хонандагони мактаб-интернати рақами 1 шаҳри Душанбе барномаи идона ва тӯҳфаҳои хотиравӣ ташкил намуданд. дар ин тадбир 50 нафар хонанда аз мактаб-интернати рақами 1 шаҳри Душанбе ва дигар мактаббачагон иштирок намуданд. чорабинии мазкур бо садои суруди миллӣ оғоз гардид ва сипас барномаи рангини омоданомадаи хонандагон аз рӯи бахшҳо пешниҳоди аҳли нишаст карда шуд. бевосита муҳтарам пешвои миллат дар анҷумани 13-уми ҳизби халқии демократии ҷумҳурии Тоҷикистон қайд карданд, ки мо имрӯз табақаи ниёзмандро аз ҷумла нафароне ки ба эҳтиёҷ, яъне ки эҳтиёҷманд ҳастанд, махсусан хонаи интернатҳо, маъюбон, камбизоатон дасти кӯмаки худро расонем. чунки нисбати солҳои пештара агар нигоҳ кунем, рӯз ба рӯз табақаи ниёзманд кам шуда истодааст. яъне ки мақсади яъне ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамин аст, ки табақаи ниёзмандро дастгирӣ намояд. мавриди зикр аст, ки чорабинии мазкурро бахшҳои рангини идона таровати хоса замъ намуд. шодиву хурсандии хонандагон низ ин ҷамъомади фарҳангиро боз ҳам рангинтар кард. дар навбати дигар мактаббачагон барои хонандагон саҳнаҳои ҳаҷвӣ ва шӯхиомезро пешниҳод карданд, ки писанди ҳамагон гардид. ёдовар мешавем, ки баргузории чунин чорабиниҳои мақсадноки идона барои хонандагони мактаб-интернатҳо саривақти ба ҳисоб меравад. зеро хушҳол намудани кӯдакони ятим ва дастгирии онҳо пайваста аз ҷониби ҳукумати кишвар бахусус асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон амалӣ карда мешавад. ҳадаф аз ташкилу баргузории иқдоми мазкур шод гардонидани кӯдакони ятим ва аз оилаҳои ниёзманд буда, аз ҷониби дигар нигоҳ доштани мавқеи ин қишри ҷомеа дар миёни дигар хонандагон ба ҳисоб меравад. дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд ба хотири маҳкум намудани терроризму экстремизм миёни ҷавонон роҳпаймоии насли муосир дойр гардид. ин тадбири ватандӯстона имкон медиҳад, ки боз ҷавонони ватан рӯй ба донишомӯзӣ ва гулшукуфоии кишвар биёранд. ҳамкорони минтақавӣ мо мавзӯъро пурра мекунанд. дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бо мақсади маҳкум намудани амалҳои номатлуб аз ҷумла терроризм ва экстремизм чорабиниҳои гуногун доир карда истоданд. ин раҳпаймоӣ гувоҳи он аст, ки ҷавонон ҳамчун қишри бузурги пешбарандаи ҷомеа ва ояндасози миллат ҳама гуна зуҳуротҳои номатлуб аз ҷумла терроризм ва экстремизмро маҳкум намуда бар зидди ин падидаҳои хатарзо мубориза мебаранд. дар раҳпаймоии мазкур шумораи зиёди ҷавонон фаъолона иштирок намуда бо шиор ва гуфторҳои тараннумкунандаи дӯстӣ, якдилӣ, сулҳу субот, ваҳдату ягонагӣ ва ифтихори баланди миллӣ маҳкум намудани амалҳои террористӣ, экстремистӣ раҳпаймоӣ намуданд. мубориза бар зидди падидаҳои номатлуб аз ҷумла терроризм ва экстремизм амри зарурӣ мебошад, зеро ин амалҳои номатлуб боиси нооромӣ дар аксар кишварҳои олам гардидааст. дар қисмати ҷанббастии раҳпаймоӣ масъулин изҳор доштанд, ки мо ҷавонон бояд дастовардҳои замони соҳибистиқлолиро ҳифз намоем ва ба қадри сулҳу оромӣ бирасем. ҳадаф аз баргузории ин роҳпаймоии мазкур ин пеш аз ҳама баланд бардоштани ҳисси ватандӯстӣ ва ифтихор аз ватан ва ватандории тоҷикистони азизамон мебошад. ҳазорҳо нафар ҷавонони шаҳри Бӯстон зери шиори ояндаро бетерроризм ва экстремизм бунёд менамоем раҳпаймоӣ намуданд. ҷавонон бо шиору хитобаҳои терроризм ва экстремизмро маҳкум менамоем, хиёнаткор ватан надорад, терроризм ва экстремизм хатар ба амнияти ҷомеа, нест бо терроризм ва экстремизм, ояндаро бетерроризм ва экстремизм бунёд менамоем ва амсоли ин ба раҳпаймоӣ баромада зуҳуроти номатлуби ҷаҳони муосирро маҳкум намуданд. роҳпаймоии ҷавонони шаҳри Бӯстон аз назди гулгашти парчами давлатӣ тариқи кӯчаҳои Сул, Апланчук ва Баротов то назди майдони нишони давлатӣ сурат гирифт. дар раҳпаймоӣ зиёда аз 5000 нафар ҷавонони касбу кори гуногун, донишҷӯёни донишкадии кӯҳи металлургии Тоҷикистон, шӯъбаи коллеҷи тарбияи ҷисмонӣ, хонандагони мактаби президентӣ ва хонандагони муассисаҳои таълимии шаҳр иштирок намуданд. дар майдони нишони давлатӣ намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ, ҷавонони фаъоли шаҳр назди иштирокдорон сухан гуфта фикру ақидаи худро нисбати аз байн бурдани ин падидаи номатлуб баён доштанд.
баргузории маҳфилҳои адабӣ дар таълимгоҳи рақами 8 шаҳри душанбе ба ҳукми анъана даромадааст. ин навбат вохӯрии хонандагон бо нависандаи халқии тоҷикистон Сорбон доир гардид. гузориши ҳамкорони мо дар ин раванд. дар таълимгоҳи рақами 8 ноҳияи исмоилӣ сомонии шаҳри душанбе бо иқдоми маъмурияти муассисаи мазкур вохӯрии нависандаи халқии тоҷикистон Сорбон бо хонандагони омӯзгорон баргузор гардид. дар ин тадбири адабии фарҳангӣ нависанда Сорбон ва адабиётшинос Абдунаби Сатторзода ширкат варзида дур ба адабиёт ва аҳамияти он ба насли наврас андешаҳояшонро баён доштанд. боиси тазаккур аст, ки адиби Мумтоз Сорбон яке аз нависандагони пуркор, ҳассосу хушбин ва дорои тахайюлоти бою рангин буда, дар эҷоди ҳикоя, қисса ва повести роман дар адабиёти муосири тоҷик саҳми беназир дорад, таъкид гардид дар маҳфили адабии фарҳангӣ. ман ҳамчун омӯзгор фикр мекунам, ки агар чунин вохӯриҳоро мо омӯзгорон бо хонандагон дар муассиса бештар ташкил намоем, метавонем ки дар дили хонандагон меҳру муҳаббатро нисбати бузургони адабиёти тоҷикамон зиёдтар намоем ва тавонанд хонандагон, ки бо суҳбатҳои рӯбарӯ бо чунин устодони барҷаста шинос шуда, барои хондану бештар мутолиа намудани китобҳои онҳо, асарҳои бадеӣ дилашонро бештар гарм созем ва хонандагон ба рӯ оранд бештар ба китобхонӣ ва шинохтани бузургони адабиёти тоҷики худамон. мавриди қайд аст, ки нависанда Сорбон барандаи ҷоизаи ба номи Абу Абдулло Рудакӣ буда, мавсуф муаллифи асарҳои Ҷуги, Санги Сипар, Актиёр, Зарафшон, Шарбону, Барзгар ва дигарҳо мебошад. мавзӯи асосии асарҳои адиб аз ҳаёт ва зиндагии мардуми тоҷик гирифта шуда, қаҳрамонони онҳо мардуми оддӣ мебошанд. инчунин тавассути монитор сурату аксҳои адиб, ки дар вохӯрию мулоқот ва дигар чорабиниҳо ширкат варзидааст, манзури аҳли толор гардонида шуд. дар интиҳо хонандагон барномаи фарҳангиро пешниҳоди ҳозирӣ намуданд. дар он шеъру тарона аз ашъори адибон ва саҳнача аз китоби ҷугии нависанда ва рақсҳои миллӣ пешниҳоди иштирокдорони маҳфил гардонида шуд. ба ин васила хотири аҳли нишаст шоду болида гардид. бинандагони азиз, ин буд хабарҳои рӯз, ки манзуратон гардонидем. шумо метавонед дигар барномаҳои ҷолибу диданиро аз сомонаи телевизиони Баҳористон www.tvb.tj дастрас намоед.